филмҳои ҳунарӣ ва мустанади синамогарони ҷумҳурии ӯзбекистон ки бо забони тоҷикӣ тарҷума ва дубляж карда шуданд дар кинотеатри ба номи Тоҳири Собирова Ватан ба намоиш гузошта шуданд. ин ҳам дар ҳолест ки як моҳ қабл рӯзҳои кинои ҷумҳурии Ӯзбекистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида буд. дар кинотеатри ба номи Тоҳири Собиров филми мустанади қалби халқ ки аз ҷониби коргардон Шоҳрух Расулов таҳия шудааст намоиш дода шуд. филми мазкур аз масири ҳамкориҳо, дӯстию бародарии ду миллати ҳамҷавор ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Тоҷикистон қисса мекунад. ҳамзамон дар филм сафари сарони давлатҳои ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кишварҳои ҳамдигар дар сатҳи баланд инъикос ёфтааст. дар ин рӯзҳо дар кинотеатри Ватан ҳам ду филм манзури бинандаҳо карда шуд. филми мустанади Зери осмони ягона ва филми ҳунарии дарозмуддати Илҳоқ пешниҳоди ҳаводорони синамо гардиданд. филмҳои мазкур тавассути шабакаҳои телевизионӣ низ намоиш дода шуданд. ҳамкориҳои судманди синамогарони тоҷику ӯзбек дар замони соҳиби истиқлолии мамлакат ба худ марҳилаи нав касб карда, дар оянда таҳия ва амалисозии як қатор лоиҳаҳои муштарак дар назар дошта шудааст.